Мегуфтанд ки аблава буд шидеста ё не Пешакӣ Раҳмат. Аллакай ба 21 солагӣ ки расидан ӯ шахсиятҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. ай Тоҷикистон ва Россия рафтан мешавад, нархи билет чанд сум ай Пешакӣ Раҳмат? оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи. Видеои имрӯзаи мо оиди як ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия, яъне ки S7 оиди парвозҳош ва нархи чиптаҳо. Мо камтар маълумот мерасонем ва баъдан дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. Ширкати S7 Федератсияи Россия гуфт, парвозҳоро ба Тоҷикистон зиёду арзон мекунад. Мушкил дар он аст ки иҷозатнома бояд гирифта шавад. Ширкати русиягии S7 ки номи расмияш Сибир мебошад, ният дорад теъдоди парвозҳо бо ҷумҳурии Тоҷикистонро зиёд кунад. Ин дар ҳолест ки мақомоти авиатсионии тоҷик рӯзи 18 май аз манъи парвозҳои ин ширкат дар масири Русия ва Тоҷикистон хабар доданд. S7 бо нашри изҳорот эътироф намудааст ки мушкилоти муайяне зимни гирифтани иҷозатномаи парвозҳо ба Тоҷикистон дорад. мо ният дорем ки ин масъалаҳоро тариқи реҷаи корӣ дар ояндаи наздик ба танзим дарорем. Дастури манъи комили парвозҳо аз мақомоти авиатсионии Тоҷикистон ворид нашудааст, илова намудааст ширкати ҳавопаймоии S7. Ахиран Оҷонсии авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои ширкатҳои русиягии Сибир ва Северни Ветерро манъ карда, далелашонро гарони нархи чиптаҳояшон гуфт. Феълан мусофирони масири Тоҷикистону Русия мегӯянд, ягон ширкати анҷомдиҳандаи парвозҳо дар ин масир нархҳои қаблан эълон кардаи авиатсияи гражданиро риоя накарда, нархҳоро ба маротиб қимат фурӯхта истодаанд. Яъне ки ширкате ки мо ном бурдем қайд намуд ки мушкилота бояд рӯзҳои наздик ҳал намоянд ва рейсҳо зиёд мешаванду нархи чиптаҳо низ арзон мешаванд, чунки шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолати харидорӣ кардани чиптаҳо қайд намуда буданд ки чӣ хеле ки авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда буд нархи чиптара, ин ширкатҳо нархи чиптара арзон намефурӯхтанд ва нархи чипта хела қимат буд. Ба ҳамин хотир авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкати номурдаи моро парвозҳоша манъ гардонид, аз сабабе ки риоя накард қонуну қоидаҳои пешниҳоднамудаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. махсус барои нарху навои чипта Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда буд ки нарху навои чипта аз 3500 сомон то 8000 сомон фурӯхта шавад, вале ин ширкат ҳамин қонуну қоидаҳоро риоя накард, нархи чиптара бо хела гарон фурӯхтанд. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи Юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. бародарони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди ширкати Федератсияи Россия ки айни ҳол парвозҳоша манъ кардагиянд ва умедвор ҳастем ки рӯзҳои наздик иҷозат метиҳанд ва ин ширкат нарху навои чипташа арзон мекунаву парвозҳо низ зиёд карда мешаванд. акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Рустам Бобоев нависад, ҳамин хелшид ки 4150 сомон дар июн гирифтем 2 ҳафта пештар. худованд кунад ки ҳаматон ҳамихе бо нархи арзон чиптаҳотона дастрас кунед ва барои кору фаъолият кардантон ба Россия сафар кунед, агар ҳар касе ки рафтанӣ бошад. Ашуров Ҷамшед нависад, салом бародар, 17-солада барои бурдан ба Россия чӣ ҳол лозимай мегуфтем Пешакӣ Раҳмат. Давернес лозимай загранпаспорт тамом бародар. Алихонов Шароф нависад, аз 12 май менависам, ҷавоб наметиҳӣ. ҳар рӯз видеота то охирша тамошо мекунам. саволи мара ҷавоб намегӯӣ. Бо навистам. Агар ҳарда номат запрет набоша, Россия барои ягон проблема намешавад. агар фаҳманд Раҳмат. Барои иваз кардани ном мо дар як видеомо қайд кардем ки агар яке аз шумо номтон запрет бошаву ва шумо номтона иваз кунен, вориди Россия бишен ва боз
пас бигарден, боз бигарден ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Баъдан чанд сол бигзара ва номи шумо анаму запретеш кушода шавад. Дар ҳоле ки шумо боз вориди Федератсияи Россия мешавед, чӣ хеле ки худат қайд кардӣ ки агар фаҳман барои иваз кардани ном пештара вақт дохил шудагид, и албатта ки аз назари қонунгузории Федератсияи Россия ҷаримаи ва баъдан боз депортатсияи. Маҳмуд нависай: салом алейкум сози акай Сорбон, мегуфтем ки аблава буд шидеста ё не Пешакир Аҳмад. Дар бораи буд шидани даъват ба хизмати ҳарбӣ мо алоҳида видео мекунем, ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. Бобоев Ачи нависай: салом алейкум акай Сорбон, ака чандум бора нависастам ҷавоб наметӣ. Ай Тоҷикистон ва Россия рафтан мешава, нархи билет чанд сумай Пешакир Аҳмад? Фикр мекунам нархи билета мо бисёр гуфтагем дар барномаҳо ва оиди аз Тоҷикистон рафтан бале мешава. Айни ҳол душворӣ ба вуҷуд омадагиай бо ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия S7, яъне ки Сибир, чӣ хеле ки мо дар бораш гап задем, ба ҳамун ширкат шахсиятҳое ки чипта харидорӣ кардагиянд, айни ҳол дар мондагиянд рафтан наметонанд, вале ширкатҳое ки қонунӣ доимӣ барқарор шудагиянд, Somon Air ва Ютер, ин ширкатҳо парвозҳои худшона ба анҷом расонидастанд. Собирова нависай: салом ака, ма паспорти российский дорам, метавонам ба Хуҷанд билет гирам, рейс ҳаст? Албатта ҳастай. Аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба Душанбе ҳастай, ҳам ба Хуҷанд ҳастай ва ҳам ба Кулоб рейсҳо ҳастанд. Тамҷон навистай: ака то 15 агар ба Тоҷикистон равем, боз аз он тараф омада метонем ба Россия? Илтимос ҳамин саволда ҷавоб тен. Дар ҳамин барноматон менависам, ҷавоб наметен. Ҷавоб тен, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Бародари азиз, аз Россия ба Тоҷикистон омадан мушкилӣ нест, вале аз Тоҷикистон ба Россия рафтан камтар мушкиле. Мушкилӣ дар ҳамияе ки чипта дарёфт кардан қинае камтар. Беглиев нависай: салом ака, 17 май акам билет гирифт, кай мепара ҷавоб диҳед, аэропорт шитагиай? Мутаассифона дар ин бора оли аниқ нестай. ҳама нафарҳое ки мо гуфтем ба ҳамун ширкат чипта харидорӣ кардагиянд, чи аз Хуҷанд ва чи дар Душанбеянд, ҳамашон парвоз карда натонистестанд, яъне ки рейсшон оли атминӣ чидагия маълум нестае ки кадом рӯзда мемонанд шавад. Любойчи ТВ нависай: салом бародар, роҳи осони гирифтани шаҳрвандии яктарафаи Россия барои шахсони диплому собиқаи кории омӯзгор дар Тоҷикистон доранд, чӣ гуна аз ҳуҷҷатҳоро дар Тоҷикистон супорем ё Россия? Як барнома алоҳида мекунем барои роҳҳои осони гирифтани шаҳрвандии Россия. Интизор бошен, дар уҷа ҳамаша мефаҳмонем. Номер 1 нависай: ака, ахбороти ҳархела лозим нест, шумо фақат роҳи кӯмаки муҳоҷироро ёбен кӯмак кунед. Шумо ягон ариза, ягон чӣ нависен ки то ки муҳоҷирора роҳи коршон осон шава, сарбаланди хонаобод боши. Ака гап нест бародар, мо кӯшиш мекунем ки мавзӯъҳое ки бисёртар тааллуқ дора ба муҳоҷиро зиёдтар кунем, то чизеро ки намедонанд, то чени мефаҳмидагиву то чени маълумот дастрас мекардаи хидмат пешниҳод кунем, огоҳ бошанд аз ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худшон ё ки тарзи тахт кардани ҳуҷҷатгузориҳошона дар Россия. Алик нависай: раҳмат ака, тоҷико, ай шумо як илтимос дорам, ҳамин Москвада дига наравем, кадоме ки дар Амрико қарор дорад, тоҷикоя ҷиғ занед. Халқи Узбекистон бисёриш Америка рафта кор мекунанд, дастгирӣ кунед, якдигарам Москва зор шавад дар тоҷико. ай бародари фикр ақидаи тай, ҳар кас дар ҳар ҷо кору фаъолият кардан мехоҳад. Бокс нависай: ассалому алейкум акай Сорбон, агар 22 сола боши донишгоҳ, супори донишгоҳи аграрияамро хизмат мебаранд вақти хонданаш? Не бародар, вақте ки шумо донишгоҳ мехонед намебаранд, вале дар ҳолате ки коллеҷ мехонед шумо, дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки шахсиятҳое ки коллеҷ мехонанд аллакай ба 21 солагӣ ки расиданд, ӯ шахсиятҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Ва агар ки 22 сола бошӣ ё ки 25 сола бошӣ ӯ донишгоҳ дохил бошаи таҳсил кунӣ, дар ин ҳолат намебарам ба хизмат то буд карданатона. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошен, дар комментария саволотона пешниҳод кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.